Салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон, салом алейкум подписчикони азиз. Хуш омадед ба канали ман Иблис Сино, яъне доктори Беҳрӯз. Ҳамеша тавсияти хонавод бошед, дар куҷое ки бошед, худованд тавсият бошед. Ва агар шумо бемор доред ё ки шумо ба ягон бемории дарунӣ ё берунӣ гирифтор мешавед, ҳатман ба таги номеро мондагӣ шумо занг занед. имрӯз чуноне ки шумо мебинед, мо қарор дорем дар шаҳри Казан. Бародари мо Ҳасанҷон моро даъват карда ки мо омадем иншоалло ки хатнасони писаршона бо хуб анҷом додем. Раҳмати калон бародароро ки мақсад инам мисол зиёфат мекардан, худора шикар мақсад мо ба ҳамин боҳоно қади омадем мисол шаҳри Казана дидем. дӯстони азиз, мо дар шаҳри Москва қарор дорем. Агар шумо ягон беморие ки доред, метавонед ба мо муроҷиат кунед ва хайр шумо нозинед вақторо дидед ки хеле ҳамаш аз ҷониби парвардигор мешавад. Рост ки ман аҷдар надоштум, лекин худованд худаш ба ҷое ки бошад меорад. бародари азизи мо дар бармон Ҳасанҷон ки дӯсти наздики мо иншоалло қарор дорад. ягон гап бугута ин видео ин веч намемонад. медуред тамошо мекунед. ин бачаро бибинед. бародаро кадомет ки ягон касал доре, бемор доре, ба доктор Беҳрӯз муроҷиат кунед. иншоалло кӯмаки хича ба шумо мерасонад. мо касал будем, бемор будем, рафтем ба ин мардак муроҷиат кардем. иншоалло шифо ёфтем. бо ина даъват кардем, Казан омадам, дасти писарчара ҳалол кардем. хай чӣ бугум дига? хуш омадина ба шаҳри Казан. дӯстони азиз, мо дар шаҳри Москва аллакай ҷои фурӯх шудагӣ ҳастем. шумо метавонед ба нархҳои арзон метавонед ба мо муроҷиат кунед. мо профессорам дорем, кандидат наукам дорем ва дигар оид бемории занорам профессор дорем. метавонед шуморо табобат кунед бо нархҳои арзон. ҷо гирифтагӣ ҳастем, бо нархҳои арзон метавонед шуморо табобат кунед. ҳар як коре ки ман мекунам кӯшиш мекунам ки бо асос бо далел бошад ки шумо вақте ки медоред бинед мақсад боварӣ. ҳамеша тавсияти хонавод бошед. дар рафти видео кори моро тамошо кушед.